Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародаройна, имрӯз минус где-то минус 11-12 ҳеч заводид накаистааст. Ҳамин тарафи мода ҳамин қадар нишон метад ки минус 10-11 ҳамин хеле короче. Заводид наши трактор ҳозир чӣ хел да заряд бизанемш ки ҳозир нишон метам бародаро. Ина мо аккумулятор мо боварӣ дорам ки ҳама дуҷа мефаҳмед кадоме тракторист ҳастен нестен ки бисёрот мефаҳмем чӣ хел аккумулятора да заряд зананд дар кор. Бо як бурга нишон метам ки чӣ хелай чӣ хел нестак. Кадоме намефаҳмем иншоаллоҳ бо хушрӯтар уже ёд мегиред чӣ хел аккумулятор да заряд зананд дар кор. Бародар ҳамин хел аст ки ина клеммо вақте да заряд задан агар нотуғриам занед ҳамира нигаҳ кунед ҳозир уже мефаҳмам то ягон ҷои чиш неста. Просто ина мисол ира да минуса да плюс мемонед уже нигоҳ кунед сразу уже замикайни мета уже ина да танаи рам ягон ҷо да мерасад сразу уже замикайни мета бидунед ки уже чӣ хеле ҷоиш нотуғрияй ки замикайни мета. Вақте туғрӣ ки бошад ягон замикайни намета. Нигоҳ кунед ҳозир плюса да плюс мемонам плюс да плюс эҳтиёт ка ира да иҷа мемонем плюс да плюса ҳозир да ток задагия ки хеле замикайни додистааст. Нигоҳ кунед вақте да ток ҳам набошад да ток ҳам задагӣ набошад агар нотуғрӣ муни ҳами да клеммо минуса мисол да плюс муни плюса да минус сера оно ҳама хез овоз мебарорад ҳам замикайни да уҷа мета ҳам айнами зарядтишник я трақас ҳама хел я звук мебарояд уже мефаҳмӣ ки чӣ ҷояш нотуғрияй. Ина ҳозир ира туғрӣ ки мемонем нигоҳ кунед бародаро ягон чиз замикайни наметия. Ина чотка ира ҳозир нигоҳ кунед нола ягон чиш неста уже мезаниш маълум мешавад ки чанд қадр заряд дораду чӣ хел не. Нигоҳ кунед уже заряд рафтаистааст. Чӣ мохшо кор намекунад дилнител ҳозир меяд. Агар ай шаб то саҳара бизанем бародаро ай ҳамашда хуб да чорш мемонӣ саҳар мехезӣ уже чоткаш дага мемонӣ да трактор заводид мекунӣ ягон ҷои чиш нестак. Да 6 агар ягон ҷо саросима бошед да 6 мемониш ҳамин хел уже камтар тезтар заряд метия. Бо мешинем ждат мекунем где-то я 20 минут 30 минут ку ждат кунем чӣ хел заводид мекуна. бародаро ина ним соат гузашт ҳозир мебинем ку чӣ хел заводид мешава. ина дар ин хел тракторам ҳастак спирал барои дар зимистонами где-то я 15 секунд меқабиш мешини зажигани да зажигани мемони 15 минут ҳамин хел 15 минут мегӯем 15 секунд меқабиш мешини бояд заводид кунад не ки дахили минус намедонам минус 12 ҳамин хел аст 11-12 ҳеч ёрдам намекунад вообще ёрдам намекунад. ҳамон хел мешава вақти соатиш ки ягон вақт ёрдам мекунад ин хел хунукӣ уже марози сахт аст вообще ёрдам намекунад. барои ҳамин бародар агар кадоме перекур кунен ва дига техника аккумулятора аҳамият тен вақте ки дар зажигани мемонӣ мегӯӣ заводид кунам ина ҳозир мо дасткорс мемонем трактора дасткорс мемонемш заводид намекунад. Нигоҳ кунед уже насос дар кор даромада овозиш нигоҳ омадааст уже не ки вообще заводид намекунад. барои чи барои уже замикайни чизе ҳаста ё ки дар инҷа аломати хитоб нишон метавад сирх ки значит замикайни ҳозир мо халасое мекунем обратно трактора. баъд агар ягон чиз ҳастан да заряд мезани аккумулятора зарядникои калони ҳастан да статор мемониш барое ки нашини ждат накунӣ 20 минут 30 минут 1 соат ждат накунӣ мемонӣ сразу заводид мекунӣ. агар ҳамон ягон замикайни дошта бошад бародаро вақти заводид кунӣ дар ҳамин ҷа нишон метавад ина ҳозир ягон чиз нишон надодааст где-то аймо дар ҳамин рост нишон метавад намедонам дар ҷисиби дар куҷош нишон метавад уже мегӯӣ заводид кунам уже сигнал метавад ки значит замикайни ё ки айнаҳо рост ҷои предохранитель ҳастак аёҷа ё ки месӯзонад
барои ҳамин ҳозир мо мебинем чӣ хел задид мешавад. дар зажигани мемонем любой ҳамин техника задид кардан ҷисимиам дар зажигани монди резко тов натиҳам хеле ями да без сабаб ба тошти. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ина задид шуд мошааллоҳ.